خبری روز در آسیا پلاس. салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентии Азия Плюс низ бубинед. бар асари тирпаронии бегоҳии 12 апрел дар марзи ҷамоатии хисеварзи ноҳия Бобоҷон Ғафурови Тоҷикистон ва Лайлаки Қирғизистон аз ду ҷониб чанд нафар захмӣ шуданд. Чанд лаҳза қабл мақомот тасдиқ карданд ки дар ин муноқиша як сарҳадбони тоҷик кушта шудааст ки аз ӯ Зоир Саидумарофи 27 сола сокини ноҳияи Дӯстӣ ном бурда мешавад. Гуфта мешавад ки маросими видо бо марзбони кушташудаи тоҷик нима рӯзи имрӯз дар зодгоҳаш баргузор шуд. Дар ҳамин ҳол Тоҷикистону Қирғизистон берун кардани нерӯҳои худро аз маҳалли даргирӣ дар марз оғоз карданд, менависад Озодӣ. Хадамоти марзбони Қирғизистон хабар додааст ки ин тасмим яке аз қарорҳое мебошад ки дар ҷараёни мулоқоти сардори бахши сарҳадбонии вилояти Бодқанд Киялбек Толомбоев бо ҳамтои тоҷики худ Ҳикматулло Пираков қабул шудааст. Хадамот инчунин афзудааст ки вазъ дар марзи кишварҳо ҳоло мусбатан мӯътадил аст. Парлумон шартнома миёни Тоҷикистону Россия дар мавриди нафақаи муҳоҷиронро ба тасвиб расонид. Ин тарҳ яке аз тарҳои пурсарусадои солҳои охири ҷумҳурӣ дар баҳси муҳоҷират бо Россия буд. Интизор меравад ки аз ин ба баъд муҳоҷирони кори тоҷик ки дар Россия кору фаъолият доранд ба суғурта иҷтимоӣ мекунанд, аз ин кишвар нафақа хоҳанд гирифт. Бар асоси ин шартнома шаҳрвандони Россия низ ки дар Тоҷикистон кор мекунанд ва суғурта иҷтимоӣ карданд, аз ҷониби Тоҷикистон ба онҳо нафақа пардохт мегардад. дар охири моҳи май дар Бохтар бо ташаббуси агентии содирот ва шарикони рушд форуми байналмилалии содиротӣ Бохтар Фуд 2022 баргузор мешавад. ҳадафи ин форум мусоидат ба содирот тавассути рушди савдои маҳсулоти кишоварзӣ ва роҳандозии робитаҳои тиҷоратӣ гуфта мешавад. Барои иштирок дар форум бузургтарин истеҳсолкунандагони маҳсулоти меваю сабзавоти Тоҷикистон ба хусус аз вилояти Хатлон ва харидорон аз кишварҳои хориҷ даъват шуданд. Дар дораи форум инчунин баргузории намоишгоҳи тиҷоратӣ ва ташкили вохӯриҳои бидуби дар назар аст. ахиран дар вилояти Липецки Россия маросими ба имзорасонии 17 созишномаҳои ҳамкорӣ миёни вилоятҳои Суғд ва Липецки Россия баргузор гардидааст. Гуфта мешавад ки ҷонибҳо дар бораи содироти меваю сабзавот ва хушкмева, ташкили сафари аҳли фарҳангу маданияти вилояти Липецк ба Суғд, ба роҳ мондани саёҳати сокинони вилояти Липецк ба ин вилояти Тоҷикистон, ташкили хонаи савдои Суғд дар Липецк ва ҳамкорӣ дар бахши таҳсилоти олӣ ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ ба имзо расониданд. дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон таҳти роҳбари сармураббӣ Пайрав Воҳидов дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2022 дар минтақаи марказӣ ва ҷанубӣ дар гурӯҳи Б мақоми дуюмро касб карда ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа ки тирамоҳ дар Кувайт баргузор мешавад роҳ ёфт, хабар медиҳад Федератсияи футболи Тоҷикистон. дастаи мо дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2022 бар дастаи Непал 11-1 пирӯз шуда ҳисобро бо Афғонистон мусовӣ кард ва аз дастаи Узбекистон шикаст хӯрд. хуб, ин буд нашри ҷамъбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳамарӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook ва Instagram низ бубинед.